Ассалому алайкум, бародаро. Мин номери мошина ёфтагем 9696 DT01 TJ. Ҳай уяли ёфтаган кадоме ки ҳамин номеро шиноса ё мешиносанд хе мошинашон номаълум чӣ мошине хе номер ғалтидагия дар уяли ноҳияи Хӯросон. Нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастад номерои телефони ҳамин бачаҳое ки ёфтагия чӣ кинед ё кадом мешиноса занг занед ё ҳамин комментария данависед номерои мошинатонро бирасонем ака ба шумо.